аз базебтарин бино дар шаҳри Душанбе ки рӯ парӯш доми пойтахт аст. ин Душанбе плаза ва аз ин тарафаш бошад муассисаи давлатии телевизиони Сафина. фаҳмидем ки тамоман ҳамаи плазма барои мо шумо набудааст. банки миллӣ шуда гуфтам бародарои ина биромадем авид ҳам гер мерафтем состар буд. банки миллӣ шуда ҳам каса иҷозат наметиҳад ки ба боло бироя тамошо кунад. дар ин дарда охрани истодагӣ телефонҳоро мегирад. мо пурсидем ки хай мо омадем ки ҳами боло бироем тамошо кунем. Душанбе плазма ана ина немҷа чунки банки миллӣ шуда ягон кас ягон ҷона мерад тамошо наметунад. Хай мерем дарси пиёда. Салому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадем ба канали мо. ина Ашани Душанбе даем бародаро бо тарафи Сомонӣ рафтем. дарини Ашан омадем. дар Ашан вайфай бепул буда. дар ҳамон чиз вайфай ҳисоби Вавилон тамоман скорости хуб дар ҳамон дуюм ё сеюм мошинаш ҷое ки Бургер Кинг бигем ҷое ки столовяй ҷои хурум шуда карочи бигем ҳамуҷа вайфайш бепул буда мешитем вайфай истифода мебарем. касе ки вайфай надора ана худо нигоҳбон тамоша бародарони азиз мо тарафи Сомонӣ мерем иншоалло насиб. имрӯз целмон мақсадмон чия ана рафтан ба донишгоҳи ислам яъни шаҳри Душанбе бародаро касе ки хонда боша ин ҳамин донишгоҳ ҳам донишгоҳи ислам яъне ки шумо таом кардагин ҳамон донишгоҳ аст. худо аз ҳамаи шумо розӣ боша. лайка фаромӯш накунед бародарон. ин пушти ҳамин этажои двойник ай пушти ҳамин домои двойнике ки шумо дидем ай пушташ гузаштем. як территорияша ба праги тамошо мекунем баъд болош мебурем бо атрофа як нишон метавонем наварбардорӣ мекунем. барне ки касе ки Тоҷикистон меояд чандин соле ки наомадай бидона ки куҷо тамошо рафтанда ку куҷо ҷои тамошо куҷо ҷои истироҳата куҷо ҷои кайфи сафо ҳамаша бояд бидона. мо ба ҳамон хотир омаем ки ба мардум нишон диҳем кадоме ки бо хоҳишманда падилитса кунад то ки дигар. дӯстони азиз мо рӯ парӯи бобои Исмоили Сомонӣ ҳастем. атрофи ин ҷоро ба пуррагӣ мехоҳем наварбардорӣ кунем ва ба шумо нишон диҳем. дӯстони азиз дар ҳақиқат ҳамин гулҳое ки шумо дида истодаем гулҳои живой маро дар ҳайрат гузоштагӣ аст ки дар Тоҷикистон мо чунин гулҳо шукуфон дар ҳар гӯшаву канор аст. пеши хел набуд. ҳозир аллакай беҳбудиҳо хеле зиёд дида мешавад дар ин территория. ана чандин сол пеш 2018 хато накунам мо омадам наварбардорӣ карда будам ҳамин территорияда. акнун 2020 соли 2020 ба пуррагӣ мехоҳам ки территорияро ба навор гирам ва пешкаши на танҳо шумо балки ба тамоми ҷаҳон кунам бародарони азиз. дӯстони ман бо диққат аввал рӯ парӯи ҳайкали Сомониро тамошо кунем. баъдан дар ин ҷо почта буд. поштаро бинем гирифта дигаргунӣ кардагӣ ҳастанд. хеле ва хеле зебо шудааст. дар ҷо гулҳои наврӯзӣ ва худи суманаки наврӯзӣ дар ҷо гузошта шудааст. инҷо аст маркази шаҳри Душанбе. дӯстони ман биё ҳамроҳ меравем ба пуррагӣ наварбардориро зиёд мекунем ва тамоми атрофи ин марказро ҷои зеборо наварбардорӣ мекунем то ки тамоми агар дар шаб бошад боз беҳтарин хубтар мешавад ки зебогии ин боғу роғу ин территория ин атрофро бо пуррагӣ мебинед. дӯстони ман то он даме ки светофор 30 секунд пас сурх мешавад мо атрофро як бори дигар ба пуррагӣ бо шакли пурра наварбардорӣ мекунем. пушти Сомонӣ як китобхона бунёд шудагӣ аст ки бо аз пеш
ҷойҳои зебои тоҷикистон, шаҳри Душанберо бо диққат тамошо кунед ва ба дигарон ҳам фирисонед, то ки онҳо ҳам бохабар шаванд аз чунин ҷойҳои зебо. бисёр одамҳо аз тамоми гӯшаву канор меянд дар пеши ин зебоиҳо расм мегиранд. наврӯзӣ да будида иҷа? дӯстони азиз, душанберо тамошо кунед. Тайёрӣ ба наврӯзӣ буд. Наврӯзӣ ки гузашт, мо баъд аз наврӯзӣ ҳама ҷойҳое ки зебо кардан омадан аварбардорӣ мекунем. ин харитаи сомонӣ. Стабилизатор ман наовардам. Сумма ҷумла. ин харитаи пушти сомонӣ. ин атрофи сомонӣ. Боз мерем герба сиёмка мекунем. Куина биё бурем. YouTube да скачат кунем беплай. Безлимит не? Хай ноз мерем это мегим. Маги вистум намешо. Безлимит. Занг заданш беплай. Хал мерем меписем. Китобхонаи миллӣ, шаҳри Душанбе. Бинед чӣ қадар калон аст. Ва хеле ҳам зебо аст. 2018 сол мо омада инҷоро ба пуррагӣ ба навор гирифта будам. Акнун боз 2020 аз наздиктар бо хубтар, зеботар. Хостам ки салом ба ҳама бародаро ва подписчикои Додарак ва подписчикои мо. Ин додарам дар шаҳри Душанбе тӯли чандин вақт шудааст ки наварбардорӣ карда истааст. Тамоми минтақаҳои Тоҷикистона. Ина бародаро ҳама касга. Ина имрӯз ин бародар мебарам, моро Душанберо нишон медиҳад. Ҳамчун як туристи хориҷи кишвар мебара ина гӯшаву канори ҳамин Тоҷикистона ба пуррагӣ моро нишон медиҳад. Ин ҳозир пеши гер мерем ё ки вақт астае ки уҷа бурем. Ё беҳтараш ҳам болои Душанбе мерем. Баъд гер ба явис мебинем. Ина бо аз наздикӣ ҳайкали сомониро аз наздикӣ ва суманаки наврӯзиро аз наздикӣ наварбардорӣ кардем. Ина атрофа аз ин тарафу ба аз он тарафа наварбардорӣ мекунем. дӯстони ман бо мо бошед. Ина Душанбе плазма. Ҳамун двойник 25 этажои двойник мегам ки мо як вақтҳо мо боло буромадагӣ будем. Аркоҳози қатъиян бародар ҳамун тор меброем. Ай боло бо шаҳра я сиёмка мекунем ва мегем ки чӣ хел буромада мекунад, чанд смай, ай куҷо буромада мешава. Дар куҷое бихайна нишонтон метем ки рӯ парӯи Сафина дар центри базебтарин бино дар шаҳри Душанбе ки рӯ парӯш доми пойтахт аст. ин Душанбе плаза ва аз ин тарафаш бошад муассисаи давлатии телевизиони Сафина. ина дӯстони ман бира присипос ки чӣ хел бурем, куҷо бурем, чӣ хел бубурем тамошо кунем болора. Ямо турист омадем. Чанд пулай. Барои боло буромадан аин бараш дуюм дарда медрои муроҷиат мекунем. ина бародаро мегзарем ози мепурсем. Мемонам мо мудроем. Фаҳмидем ки тамоман ҳамаи плазма барои мо шумо набудааст. Банки миллӣ шуда гуфтам. Бародаро ина биромадем. Ай дам гер мерафтем состар буд. Банки миллӣ шуда ям каса иҷозат наметиҳад ки ба боло бирояд тамошо кунад. Дар ин дарда охрани истодагӣ телефонҳоро мегирад. Мо пурсидем ки хай мо омадем ки ҳамин боло бироем тамошо кунем. Душанбе плазма. Ана ина немҷа. Чунки банки миллӣ шуда ягон кас ягон ҷона мерад тамошо намекунад. Хай мерем далш пиёда. Ниёз медорем. ин боғи рӯдакӣ аст. Ба пурракӣ медроем. Тамошо мекунем, наварбардорӣ мекунем, шумо дар нишон метавонед. Дӯстони азиз, боғи рӯдакӣ дар назди Исмоили Сомонӣ аст. фикр мекунам ки бисёри шумо чандин сол аст ки оли Тоҷикистон омадем ва ин ободиёро танҳо дар шабакаҳои интернетӣ ва дар телевизор мебинем. Ба ҳамин хотир бародарони азиз, биёин якҷоя дар омада тамошо мекунем. Боз дар боғи даромадгоҳ. дӯстони ман
боғи рӯдаки аст ба фикрам, ҳам боғи байрақ. навора гирифтагем аз варзоб, ҳамин тарафҳои варзоб, зиде ва душанбе, худ душанбе ва дигар ҷо ба наздикӣ иншааллоҳ ба навор мегирем, ба подписчикоҳ нишон медиҳем иншааллоҳ. Саломат бошед. Худро як муаррифӣ мекардед, бисёр вақтӣ бошед. Ман Дӯст Муҳаммад аз ноҳияи Варзоб, ҷамоати Зиде. Салом дӯстони азиз, ном вақати Нур Муҳаммад. Имрӯз дар боғи рӯдакӣ ҳастем ки ин ҷоҳро ба пуррагӣ Нур Муҳаммад ба мо нишон медиҳад ва Дӯст Муҳаммад ба мо нишон медиҳад ва тарафҳои Варзобам, албатта ин бародарам аз тарафи Варзоб ки ҳаст, аз қишлоқи Зиде тарафҳорам нишон медиҳад ва каналаша дар описания мемонам. Бародаро дуроен тамошо кунед ҷойҳое ки ман нестам, мақсад наметавонам наворбардорӣ кардам. И бародар ба пуррагӣ тамоми минтақаҳои шаҳра ва берун аз шаҳрам наворбардорӣ мекунад, шумо дар нишон медиҳад. мо дар 2-3 сол як бор биёем, агар ин бародар ҳар рӯз дар даруни шаҳр аст, чӣ чорабинӣ, чӣ беҳбудӣ, чӣ навигарӣ шава, албатта ин бародар наворбардорӣ мекунад ва дар канали худ мегузорад. иншоалло як блогери пешқадам, як блогери хуби Тоҷикистон мешавад. бишносенаш. Бо дастгирии шумо бародаро. Зинда бош. дӯстони азиз, аз даруни боғ китобхона ба пуррагӣ дида мешавад. Чиқе ки шумо ҳозир дида истодаед, ин мо дар даруни боғем, боғи байрақ ҳастем. боғи рӯдакӣ ба пуррагӣ китобхона дида мешавад. ина байрақа бо диққат тамошо кунед ва ба дӯстон рафиқони худ фиристонед навора, то ки онҳо ҳам бубинанд. аз парк биромадан дидем як навори нав, як қасри зебо. ина қасрам наворбардорӣ мекунем атрофашро. ина байрақ даст. ина гулҳоро бо як бор дигар аз наздик тамошо кунед дӯстони ман. дар ҷа меҳмонхонаи Тоҷикистон аз наздик рафта бо наворбардорӣ мекунем. ман ин ҳукумат буда, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон будааст. ана ин қасри зебое ки шумо дидаистед ҳукумат аст, ҳукумати шаҳри Душанбе, ҷумҳурии Тоҷикистон. меҳмонхонаи Тоҷикистон. дӯстони ман, аз ин тараф бошад як бинои нав бунёдшудагӣ аст. ина тамошо кунед шумо бо диққат. меҳмонхонаи Тоҷикистонам як бори дигар такроран тамошо кунед. даромадгоҳш. рӯпари сум, як зидани нав пайдо шудагӣ аст дӯстони ман ки ина бо диққат тамошо кунед. дар ин тарафтам маркази савдои Сиёвуш. бинои нав аст дӯстони ман. ина чораҳои сум. магазини сум аз байн кардем ки бародарони азиз ки сум аз байн рафтааст. барое ки назди сума бинед маҳкам кардагӣ аз вақти поён мебиёд, сум тамоман наметавад. ҳозир даруни сум медурем бародаро тамошо мекунем. даруни сум намки аз бозор шуда. ина вавилон сум.
سر بگیریم میگی در اسم نیستم بگیریم در این قسم استابیلیزاتور این چند پول باشه استابیلیزاتور درون پول جوی فقط تلفن شده گیان سوم تلفن اکسس نه شکر آبی ساعتا اینا تلفن خرید باشه سوم بیه اینا برادرها سوم گفتیم که سوم برداشتن که نه جوی تلفن فروشش کردن вообще تا زور تمام نمود تلفن در اینجا هست برادران عزیز تئاتر دولتی اکادمی درامایی به نام ابوالقاسم لاهوتی یک چایخانه راهن یک خیر صدقه با مسکین و فقیر یتیما کرد. حضرت ابوبکر گفت که یا رسول الله مهمانخونه دوشنبه در نزدیکی صدبرگ این طرف دوموی نو شده که صدبرگ هم خیلی سفر ما به شهر وحدت برادرها حوض ما در دوشنبه ایم قطعا برادری که سیلکه کانالش در اپیسن میمونیم وحدت رفتیم با ما باشید نوارها رو تا آخر تماشا کنید از همین پیشخودی که میگذاریم همین پیشخود تاکسی وحدت همین پراده این تاکسی وحدت stojanka drum. Vahdat. Нет, Садбарга тамошо кунем бародаро. Садбарга дига ки тамом дигаргун кардаган. Ана иҷа сим-карта аст, бия бура сим-карта бигирем. Сим-карта аст, ва билон сим-карта мехарем. Бия сим-карта бихарем. Бародарони азиз, оз мо ки 1 март ая имрӯз, апрел. 2 апрел шидузе. 2 апрел айна бародаро. Чи 6 сум дар ваҳда дар ин Садбар сувор мешем мерем. Инҷо я пешиход ҳам мегзарем аю пара. Ваҳда мемерем. Ин пешиходи анҷам ваҳдат ҳаст дар такси ваҳдат бозор меравам. Ин пеши чойхонаи Чаканда. Пеши гостиницаи меҳмонхонаи Душанбеда гостиница.
گرچه اسیان و خطا را میشی